Дара мепӯшидум, либосҳо мепӯшидум, я наму дара ҳуй мекардам, мебуромадам, ки дар пишти дара не, ки хонара набинам, светора поли мекушидам. Дар ҳоҷатхонамо парда кашидаги, просто дар дигар дар кухнирам парда кашидаги, дар хонаи занам парда кашидаги ҳам хали буда. Танҳои ваймона ба простин мепӯшондем, трезомона ба простин, реально ҳам хали буда, ка. Мегӯй, ки модари ман ҳамихалиай, мо бугӯ, бидонанд, ки ту бачаи кӣ. Ҳамихали гап зад, бо рафт омад, ҳами як чишмош сирхакай бад, гуфт, ки бачамай азобои кашидагимонам нақл мекунӣ ҳамуҷа. Ман ҳамуҷа дар мошин шишта хидм хидма дашном карда, гира карда омадагим, ки ту беақл, ту тупой, ту чӣ ба ҳами кора кардӣ, чӣ ба хести омадӣ? Ё ки ягон кас менависа, ки дугонаи Ҷонон чо кардӣ, ҳамхали менависа ин фирда. Гум, ман қатъи Ҷонон видео мекунем, иён хиёл кард, ки тамома Ҷонон қатъи зиндагӣ дорум, ман Ҷонона гирифтум. Ки я чӣ пурсим ҳардута, Ҷонон гуфт, чӣ яш хале ростай мегӯянд, ҳардутон никоҳ кардаем ку. Дӯстони азиз, муҳоҷирони зиёд ба мо муроҷиат мекунанд, ки аз хати сарҳад чӣ гуна гузарем, беҳад барои душвор шудааст. Ман ба шумо тавсия медиҳам, ки ширкати Баха дар ин самт шуморо дастгирӣ мекунад. Бо мошинҳои комфортный шуморо метавонад аз хати сарҳад гузаронда, ҳуҷҷатҳоятонро дар паҳлӯятон истода ҳал намояд. Беҳтараш ба Баха муроҷиат кунед, 500 рубл скидка аз номи мо карда медиҳад. Намехоҳед посух гӯед? Ташаккур ва мегузарем ба интихоби дигар конвертҳо. Ягонташ да пул неста? Можно бошад, мумкин дар охираш бошад. Дар дунёи интернет кам инсон обрӯи баланд мегирад. Бисёриҳоро гапи мардум мешикананд. Мешиканад, яъне? Бале, ҷоми дили шуморо духтаро мешикананд бисёртар, ё ин ки ё ин ки дигарон, ё ин ки мардум. Бале, ай касе ки ждать надоштем, ака, дидем, ки мақсад чӣ хел дилмона шикастана, гапҳое ки масалан гуфтан, дар гапҳошон наистодан. Не ки ма мехоҳам, ки оиди духтар не, ака, оқа интересный не, ака, оиди мардум гап занам. Нафарое ки медонен, ака, чӣ хела дар ҳамин наворо ма бисёр ма кадом вақте эфир мекунам, ягон кас менависа, ки Ҷонон ихе када, Ҷонон ухе када. Ба мегум, апайтрам нормальный када буд, апайтрам хел када. Ман реально, ака, мегум, ба кадом, о, ака, ба кадом кадоми онҳо? Уҷа як дарёи калон аст. Аламу нафареш ки менависа, ака, нафаре ки менависа, ё ки ягон кас менависа, ки дугонаи Ҷонон чо кадӣ, ҳамхали менависа ин фирда. Мегум, не, ман дугонаи Ҷонон нестам, нашинохти ман язнатам. Смело, ака, ҷош дам отвеча мегум, ака. Нигоҳ ка, ака, то чӣ дараҷа беномусӣ пастигари шидагие, ки ман шӯи апай тием, ура гуфтум, ака, ана он бачара гуфтум, шӯи апай тием, яке язнай авай апай вай шу дошта бошаву ҳамун язнаш дар эфир мара тамошо дошта боша, қатъи хиср бачаш. Ту пад изо намекаши ҳамун гапи мара гуфтагид? Бале, дидаву дониста. Ҳо, случайно яке ҳаста. Ин ҳами гапера ки ту мегӣ, мегум ку, ба худо қасам, ака, гапи хуб надорӣ, гапи бад назан. Медрой, ака, нашуд, чӣ гап мезанам? Комментарияда ти хе кади, хе кади, новобаста аве ки ту агар камтарак изо накашӣ, камтарак номус дошта бошӣ, ту фикр намекунӣ, ки модари ман ҳамун видеоро мебина, комментарияша мехона, модари Ҷонон мебина, ака, ҷияни Ҷонон мебина, хоҳари Ҷонон мебина, апаи Ҷомӣ мебина, хоҳари Ҷомӣ мебина ҳамун чиза. Я фикр, тасаввурот ка, ака, я фикр, ки чӣ хеле. Ман фикр мекунам, фақат дар ҷомеаи мо ҳамин хел комментарий, безебнависӣ муд шудааст, дар дигар давлатҳо хел нест. Ман қатъи Ҷонон видео мекунем, иё хиёл кардем, ки тамома Ҷонон қатъи зиндагӣ дорум, ман Ҷонона гирифтум. Иё фикр намекунад, ки мо роли кардем. Ман дар роли қатъи Ҷонон роли арӯс, кавалера бозӣ мекунем, мегӯянд, ки ту дига одам наёфти қатъи Ҷонон. А фикр намекунад, ки мо актёрем, бозӣ мекунем. Агар да худо раҳматиш кунона, худо раҳматӣ, ҳунарманди пеш Тоҷикистон буд, Аловиддин, чанд рола бозӣ мекард. Ба худо, не ки ба ҷои аввай бошӣ, 100 бор хубай. Худат ҳам зан мешӣ, худат ҳам мард мешӣ, ҳам ота мешӣ, ҳам оча мешӣ, ҳам духтар. Ба кадом хотир? Ба хотире ки чизе мегӯян, ҳам худат бирава, як кас дигар ту ноумед накида. Аз ин комментариҳо хашму ғазаби шумо бештар мешавад, намешавад, ки аҳамият надиҳед? Ман ҳозир намешавам, вообще. Аввало мешудед? Пештар дӯстон будан, рафиқон будан, ҷуроим ки дар барам будан, ҳозир ростига бисёрш дар Россия, ба як бародари наздики худам дар Россия, ҳамун бародарам хеле камтар хулиган, чӯпак буд, ҳамин комментарияра медромад, ягон чиз, сразу ҷанг ташкил мекард. Хешу табор, ҳамсинфо, ёру рафиқо низ масхара мекунанд? Ягон кас масхара намекунад. Алҳамдулиллоҳ, аввал мегуфтанд, момент буд, акай Рустам, ҳолат чидагиай. Вақте ки Ютуб да барнома мекардем, ҳамуҷа мегуфтанд ки чӣ ки чӣ ном дора, ҷуроҳо меомаданд, мегуфтанд ки эти изо намекашӣ, видео мекунӣ, мо натури изо мекашем, ту бародари мо ебуне ки видео мекунӣ. Ба худо қасамам бихӯр. Якум маротиба а Ютуб $400 сум гирифтам. Якум моҳе ки Ютуб сум додам, солҳои Он вақто монетизатсия кор мекард. Имрӯз не. Ҳо, имрӯз не. Ҳамун якум моҳда $400 гирифтам, ба ҷурома ҷамъ кард, гуфтам, рафтем, гуфтам, айшоти ман лебои ҷо мешинем, гуфтам, ман $400 гирифтам, ки ба як ҳамун ҷура омад, гашт, гуфт ки бика, гуфт, зур будай, сум медодай. Ба худо қасам, ака. Раҳмат, фикри зур, ба номи худо. Вақте ки аз туя чӣ мечакад, ҳатман туро уважать мекунанд. Вақте аз дур истода тамошо мекунанд, ба ӯ фоида намерасад, ҳатман як неш мезананд. Ман ҳайрони чунин инсонҳо, ки дӯст ба номаш ҳастанд. Ба худо. Марҳамат, савол посух меёбад ё ин ки не? Не? Ҷомиро беҷонон дар интернет тасаввур карда намешавад. Ин қадар роликҳоро худат фикр мекунӣ ё ҷонон? Идеяи ҳамин роликҳои шумо аз ҷониби ки? Фикр мекунам, ки ҷонон як духтари пурэҷод аст. Ҷонон бисёртар ҳами якчанд ролике ки ҳами охиро шудаистай, ҷонон ай худаш гуфтаистай, ҳамонро мо тов дода кардастем. А баъзан вақт намешава, ака, ин ҷои дурӯғш нест. Ма ози ма бугум, ака, ози мардум мебинад, да як кас дига мега ки гуфте, дурӯғ гуфте. Ман мебинам, ака, кадом ролике ки агар мо сахт ҳамин ролики ошиқӣ боша, а ягон мо ба камера ба съёмка ш кунем, исусу чӣ кунем, ҳамонро а ягон эронӣ мегирем, ака, зур кадаги, ҳами маъқул меша, мебинем. А баъд, ака, ман узбекиро намефаҳмам, узбекҳоро мегӯянд, зур мекунанд, аюна ва ё бигиресу, ман намефаҳмам, ака, намегиримшон, барои ки тамошошон накардам. А баъд русия, ака, ина агар як ролик кайда боша, то спид моё дома, ҳамонро мо гуфтем ба тоҷикӣ кунем, не ки ба русӣ кардем, 900 000 просмотр да як ҳафта мерава, ака. Ҳамаи бисёртарам хала но ҷонон, ҷононам. Баъд ман, ака, бисёртар мегӯм ки ягон видеоро бикунем ку, қасам ба номи худо, қасам, ҷонон дида бошад, ягон ҷо намекунаш. Мега, ман дагим намекунам, мега, ман намекунем ира. Мақсад, мега, вақте ки ман дидим, значит, популяр шидага, мега, уже ҳама дидестаиша, мега, фаҳмиди, ака, ба ҳамон хотир намекунаш. Беҳуда намегӯянд, ки ақлҳоро ақлҳо ёрӣ диҳад. Яъне агар ки ӯ идея дод, шумо ҳатман образ медиҳед дар он. Оя, товш метем, ягон хел, ягон аму дига мекунем шака. Ташаккур. Ва рӯзҳои наздик мардум аз шумо чӣ чиҳоро интизор шуда метавонанд? Мо, ака, зимистон буд, зимистон буд, хоб будем, ака, чӣ хел. Мисли хирс. Ма имина ма ана тобистон да ҷононам халишида, ма зимистон да, ака, ай сабабе ки авария кардам, ака, ай сабабе ки Кай ин ҳолат рух дод, чӣ ба? Ду маротиба, ака, сахт авария кардам, 1 сентябр. Ай сабабе ки, ака, аввалин мошини ма мошиним буд, ака, як мошини ма буд. Баъд, ака, сабаби, ака, хидма, чӣ хел бугум, вай. Гонка кардед? Не, гонка не, ака, хидма гарани. Баъд ҳис кардам, ки мақсад, гуфтам, о, ма гап мезанам, ма зур ма метонам, ай карда хидмам хел нишон додам. Я биромадам, ака, против ки обратно даромадан натонистам, обратно биромадам, ки дигар даромадан натонистам. Ду маротиба, ака, сахт авария кардам. Ба ҳамон хотир, ака, сахт тарсонам, не ки дигар намехоҳам, ака, ҳамин ҳолатро рух бида, остая мекунам дигар. Баъд ман, ака, михали чӣ шида, ман натонистам, рости гап, дигар депрессия, ака, нахи сум биёв, фақат мошин соз, сум биёв, мошин соз. Ки баъд ҳамон бачакҳое ки ҳастанд, ака, ҳар рӯз дар мошини қадшон дам мегирӣ, мегардӣ, ай кафе ба кафе меравӣ, мешинӣ. Короче, ту тогда ту блогери, ту я реклама мекунӣ, бо сумат меброя, бро, ҳамасада 100 сум доди, ака, агар ҳамун столик 100 сум шида бошад, 100 сум дода шуда, главный ту додагӣ, ака, фаҳмидӣ? Ба уҷа бро, вақте ки ҳами хали ҳолат шава, ҳама мея, мега ки ягон ҷо тағйир набоша, ҳамаш мешава, ҳаму чен ҳаму гап мешава, ба дигар тамом гап мемра, мошини соз шуд, бо мебинишон, тамом. Уже аллакай дар ин умри 22-солаи худ таҷрибаи калонро соҳиб шудед, дидед, шинохтед, таҷриба гирифтед. Ана ҳозир ҷонона ма маҷбур дорум, ки видео кунам, исусу. Ваям мега, ки вай мекуна, ака, ваям як бор бугӯша, мекуна, не ки агар ки нагӯша, намекуна, вообще хом мерава. Дина, ака, паре рӯз, ака, ки просто буромадем да берун, як ролик кунем иҷада, рафтем да як ҷо, як ролик кунем, боштем, як ролик, сета ролик як як бора кардем. Баъд ман ҳайрон шудам, гуфтам, значит, мо дорем ҳаму энергияра, ки ака, сарш кунем да ҳамин чизоро бикунем, барои ки зимистони дурос хоб будем, ака. Ташаккур. Ва ду конверти дигар мондааст. Ва дар ин конверт чӣ савол омадааст, ҷомӣ ба мо посух мегӯянд ё ки на, худаш қарор мебарад. Мегӯям ба ҷонон. Пинҳонӣ хонадор шудаед. Ин гапи ман нест, ин гапи бисёриҳо аст, ки мехоҳам Не, ира медонед чӣ халишид? Акай Рустам, ҳамин савола мо вообще интизор набудем, ждать надоштем. Як рӯз ҳамин савола Дишаи мо додод. Дише. Ҳо, Дише ҳам омад, гуфт: я чӣ пурсум? Гуфт, ки ҳам хестодагӣ будем. Акай Дилшод беҳад Медонам. чай хуб. Ба ҳам хестодагием, ки ба гашт, гуфт, ки я чӣ пурсум ҳардута? Ҷонон гуфт: чӣ? Яш хале ростай мегӯянд, ҳардутон никоҳ кардаем ку. Ба худо, пашмтанам, ака, хес. Гуфтум: неможиди хали гап. Гуфтум: тай ҷо фаҳми чӣ гапай? Гуфтум, ки гуфт: ҳам хали гуфтанда. Не, ки рости гап, акай, хали гап умуман вуҷуд надорад. Ҷонон, ака, ай даврае ки дар офис будак, даврае ки офис, дар офиси рептиҷӣ будака, дар вай ЦУМда будака, ҳамун лаҳзаҳо, акам, хе медромадум, апа мегуфтум, чӣ мегуфтум, ҳама шоҳида, Умед Таҷван, Азик вайн, бисёриё шоҳидан, ака, ки ҳамун лаҳзаҳо, ака, ҷонон накунем, хали ма мерафтум, мегуфтум: апай ҷонон, видео мекунем? Мегуфт: ҳо. Не, ки валлоҳи қасам мехӯрам, ака, бо пирсен, агар омадак, бо ина ман шоҳидӣ метиҳам. Ҷонон ахича пирсен. Ман мегуфтум: апай ҷонон, барнома мекунем? Мегуфт: ҳо. Ягон кас мегуфт, чи барнома мекунем, ура су мегуфт. Ба номи худо, Умед шоҳида, Азиз шоҳида, бисёриё шоҳида. Ҳама корша мепартофт, кор мабуд мекард. Баъд ай байн ҳами гузашт, ма ура қатъи дишае медидим, ҷонона қатъи дишае медидим, ба худо, ҳавас мекардим, мегуфтум: мешавад, ки манам дар бари ҳамиё? Чӣ хеле, ака, ӯ ду блогери 60 000 подписчик доранд, ту дидагӣ нести, ду каси нами хештагия, ту дар инамиҷа инами хештагӣ да, ака, нигоҳшон дори, ду каса нами ҳар дигаш қати чо кард, хандидаистам, мефуро, ака, мотиватсия, қувва. Ҳозир кадом вақте бихоҳам, пеши ака Дилшод меравам, пеши ҷонон меравам, ягон чи монеа нест. Не, ки ҳамин чизо дурӯғ будай да, ки эй нами айма боша, медонӣ ман чӣ коро мекунам? То буданша буда, як то вақте ки меомада, ҳеҷ кор намекарда. Агар ту истеъдод намедоштӣ, имрӯз дар ин минбар бо онҳо намеомадӣ. Значит, аз ту ҳам чизе. Мегум то, ака, чӣ гапо. Ман ба тамошобини худ гуфтан мехоҳам, ки дигар фикрҳои ғаж накунанд. Байни Ҷомӣ ва Ҷонон чизе нест ба ҷуз дӯстиву ҳамкорӣ. Чӣ гунае ки Ҷонон дӯстдоштаи худро дорад, Ҷомӣ низ дӯстдоштаи худро пайдо карда истодааст. Дар интернет Фикр мекунам, ки савол оиди душманӣ аст. Дар интернет қариб ҳамаи блогерон душмандор мешаванд. Ҷомӣ, аз душманони хейтерҳо дилет намешиканад? Медонед, ака? Шумо ҳамкасбони худ шоҳид шудед, ки душмани шумо ҳастанд? Ҳамкасбон не, ака, ягон кас. Ма, ака, медонед чи хали именно ами ма вообще қатичка нам видео накардаистам, қатичка видео намекунем, намедонам чи ба, на ма, на ҷонон видео намекунем, ака. Инами офисам, рости гап, намерем, ака, чанд қа мешава, офиси ассотсиатсия ҳаст, мо дар оҷа ҳастем, ака, ман ҳастам, ака, именно не, ки ман намерам, намедонам ай чи сабаба, ака. Фақат қатъи ҷонон видео, на ки ё душманӣ надорам, ака. Ҳамашон кадомеша ки мебинам, ака, ҳамхи рафтуомади хуб. Баъд, ака, ҳамаро аз завист айхча. Ай худша. Ягон бор, акай Рустамҷон, ягон бор, акай Маъруф бисёртар қати шумо, Марио. Бале. Ҳамуро, ака, як бор пурсен. Ма, ака, ягон кас қатъи, ака, инахи салом намекунам, инамихел ман ягон кас қатъи, ба худо қасам, намекунам. Одамро чеҳрааш баҳо метиҳад, чеҳраи кушода доред. Акай Берӯзам ҳамихе, ака, айрӯи ҳами чиз нағз мебинам, Юсуфам, ака, акай Саида, акай Саид бисёр мепурсад, акай Ғолибам, ҳамашон, ба худо қасам, ҳами одамое ки дар ҳаминҷа ҳастанд, акай Мансур, ино ҳамашон ку, ба худо, қатъи меян, ҳамун рафтомад мекунанд, салом мекунанд. Мо, ака, чӣ рафта будем, Ташкент рафта будем, дар байншон ай ҳама майда ма будум, қатъи акай Мансуру акай Музаффар барада. Калон метоведу. 30 сол майда, акай ба 84-ам буд, ҳамашон дар ҳамҷа буданд. Қасам ба номи худо, ака, ку я намуд қатим рафтор карда, янамо ҳамашон ку хали қатим хе рафтем иҷа, қатим қатим я намуд рафтор кардагиан, хита кӯдак ҳис намекунӣ. Баъд яна мефаҳмӣ, ки ҳами ту майдаи, ҳамиё қати ту майдагӣ рафтор кардистиян, уважать кардистан. Айрӯи чи, ака, акаҷон, сози нағзи, вақте дар иҷа ҳурмат карди, ака, давсу мерай, ҳурматро. Яъне ки ту бачаи хоксори, муоширати хуб дорӣ, муомилаи хуб дорӣ. Намекунам, ака, ай ҳисобе ки, ака, ҳар кас, ака, ҳурмати хича, қадри хича бидонад. Баъд, ака Рустам, мо, ака, солҳои пеш, ака, ма ай сабабе ки азоб кашидагим, ака, дар зиндагӣ ман беҳад, ака, азоб кашидагим, мошини, хона бисёр бад шидага, ака Рустам. Мо, ака, ростига, Иҷоранишин будем, ака, иҷоранишин будем. Баъд, ака, ҳамин хонара ки гирифтем дар Садбарг, 2000 чанд буд, намея, 10-11 сол мешавад, дар ҳамин хона зиндагӣ дорем. Солҳои пештар иҷоранишин будем. Баъд дарбадарӣ қин набуд? Қин буд, ака, беҳад, ака. Айҷа ба оҷа, акай Рустам, медонед, чизо дар ёд ма, вақте ки ягон кас мепурсид, ман ҷуроҳо мегуфтанд, ки чӣ кор кардаги. Ма инаи мактаб да хондагиу мактаб да мегуфт хондагиу. Ма, акай Рустам, 11 мактаб хондагиу. Чӣ ба? Пишти ҳами, ака, дарбадарӣ не ки мерафтам да сини ҷуро. Ма, ака, ягон гапзан набудам, гарени набудам, биқа набудам, ҳеч набудам. Сарам хам, мактаб мерафтам, меомадам. Ай сабабе ки ҳами да иҷоранишин будем. Баъд, ака, сини ҷуроҳо мегуфтам, ки мо чӣ кардагим, ай дастаи хулиганӣ ма мара, ай мактаб мара сир мекардан, мактаб мерафтам. А намедонистан, ака, ки масалан ма ина хали азобо даем, дирам ба дирам хидма мехӯрдум. Вақте ҳамин хона омадем, хонамон ремонт надошт, ака, ҳамсол. Зиндагӣ мекардем? О, ака, дар хоки холӣ мо зиндагӣ мекардем. Дар Садбарг будем, хонамон ремонт надошт. Садбарг, дар центри Садбарг мо зиндагӣ мекардем, пишти вайда, ака, доми Вайкикида, ака, доми навда зиндагӣ мекардем. Хонамон ремонт надошт. Ҳамсинфҳо меомаданд, ба сарма меомаданд. Синфи ҳашт будам. Баъд дара мепӯшидум, либосҳо мепӯшидум, яъне ҳамун дара ҳуй мекардам, мебуромадам, ки дар пишти дара не ки хонара набинам, светора поли мекашидам. Дар ҳоҷатхонамон парда кашидаги просто, дар дигар дар кухнирам парда кашидаги, дар хонаи занам парда кашидаги ҳам хали буда. Танҳои ваймона ба простынь мепӯшондем, трезомона ба простынь, реально ҳам хали буда, ака. Баъд ҳамунҷо да зиндагӣ мекардем. Ҳамсинфҳо меомаданд, мегуфтанд ҳамин гапҳои кӯчагии худмон қатӣ: «Эт, хонатон як бор намемонем, мо будроем ё ки як бор чӣ намекунӣ?» Ки баъд, ака, чӣ кардем, хонамона оста оста ремонт кардем. Ҳам хали мегуфтам, мегуфтам, мама садай мешава. Хонамона 2 сол да, ака, фақат сафед кардем, тамом. Вазъият молиявӣ беҳад қиин буд, ака, кам буд сум. Баъд, ака, хонамона просто сафед кардем. Баъд, ака, хонамона ремонт, обои кашидем. Хонара дидам худам, гуфтам, тонистем када, тонистем када. Хонамонда исус хушрӯш кардем, ака. Баъд гуфтам, ки ҳамсинфҳои ма биёен хона. Баъд фаҳмидам, ака, ки мактаб уже буд кардам. Хеле як ҳолате, ки дар ҳақиқат одам бардошта наметавонад ин ғамро, вале бо мурури вақт ҳамин ғамҳо сипарӣ гашта. Ман синфи ҳашт будум, ака, чӣ мекардам? Ай ҳамун чен батл мерафтам, ака, тамошо мерафтам, ба реп мехондум, ака, йоу, йоу, ака. Баъд батл мекардам. Баъд ҳамихе офиси рептиҷӣ мерафтам, бисёр мерафтам. Баъд худман ҳамихе часпом, часпондум, ман мерафтам. Апай ҷоношон ҳамун сола мара гуфтанд, ки хот-дог мон бира биёр. Хот-дог бидатсум, гарани бамаза буд. Баъд, ака, мерафтам, хот-дог шума мегуфтанд: «Бахта бихӯри, бихӯ, я табиги бахта бихӯри». Ҳам як дона хот-дог, ака, мақсад, ай саҳар ай хона мерафтам, то бегара меистодам. На, на ойлик доштам, ака, на ҳечи, просто меистодам. Баъд мегуфтам, ки чи, мегуфтанд: «Бихӯри, бихӯ, ака». Ё мегирифтам, рӯзаш мешид, и гапа намегуфтам, то бегара просто дар онҷа мешиштам, ки ман бинам, мардум чӣ кор мекунад, ё ки дар ягон кино мара мегиранд, ягон чӣ мекунанд. Ҳамин ҳолатҳо буд, ака. Ҳамонҷа да мешиштам, ака, тамошо карда, ки чӣ кор мекунанд. Баъд ака доди худо мегуфт, ки «Ютуб бикушо, Ютуб бикушо». Ҳамихе чи ки, ака, доди худо ҳамон вақт мара намедонам ай чӣ сабаб, ака, нағз медид. Ба хотири майда будум, ман завқ доштум. Ман як сомон, ака Рустам, ёфтагӣ нестам, ки ай Садбарг то Цума, ака, ба троллейбус бурам. Ман ай Садбарг то Цума, валлоҳ қасам, пиёда мерафтам, ака, меомадам. Саҳар мерафтам, бега меомадам. Не ки дар пеши ягон кас ягон чӣ кам набудам, сари баланд қатӣ. Барое ки, ака, на нос мекашидам, на сигарет мекашидам, на арақ мехӯрдам, ки мара ломка ягон чӣ намегирифт, ака. Ягон коре ки ман ба сум расход мешавам, ман чизоро намекардам, ака. Ҳама хе мерафтам. Баъд, ака, оста оста моменто шид, ака, доди худо дастгирим кард, поддержка кард беҳад. Ака, доди худо инсони хубай, ба худо қасам, ака, куҷое бошӣ, набошӣ, зинда бошӣ, беҳад инсони хубай. 24 этажаи чида, Сафина да офис гирифтем, ака. Ака, доди худо гирифт ҳамунҷода, ҳамара рафт, ҳама монда, як компютери дод, кор кунем. Як гап мешид, ака, кунем, як гап мешид. Ба номи худо, ака, пеш ака доди худо мерафтам, ҳамун офис аку девона мекард. Ака доди худо: «Ин ҳамин бачара нарасен, ёли майда нарасен, ша ҳеҷ чизиш наге». Ман мебуромадам, дар берун барнома барои 30 сомон, ака, барнома мекардам, панҷта барнома мекардам дар рӯз. Инам хали коро оста оста, ака, уже дар ӯ чено, ака, Ютуб ҳама тамошо мекард. Охи Ютуб просмотр мегирифт, тамошо биномо. Баъд, ака, қати лола ҳаҷвое кардем, ҳаҷв кардем, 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 оста оста ирам, ака, баси моменте шид, ака, моменте шид, ки ман ҳамаи одам мешидам, ки ман гуфтам: «Акай доди худо, агар ҳозир 300 сомоном бития», ки сари як барнома мара 30 медод, ман мегуфтам, ки 300 сомоном бития, ман барнома намекунам, мисол, дар каналаш. Не ки акай доди худо бига: «Биё». Барнома ки ман бепул чанд қиш бифора барнома. Барои хизматаш. Конечно, ака, любой чиз мона, ака. Инстаграм ман инам эфир биромадам, баъди эфири гив ака, эфир бучид, инстаграм дизидан, ака. Қадар меҳнатое ки аги дусад чанд ҳазор подписчик дорум. Дизиданаш кунем, хали як чиз аз сарам об рехт, ака. Ака, доди худора гуфтам, хе ҷош даваста навичи када. Ман чӣ хел одам да чизе, ака, бигӯ, ман, ака. Любой чи, ака, бисёр пастиё, бисёр баландиё. Хуб аст, бисёр ёро кардааст, бисёр эҳтиром дорам. Ва имрӯз мо як саволи охир мондааст, чун конвертҳо ҷавоби худро гирифтан аллакай. Ман аз ҷумла як савол: бисёр мо фарзандон аҳамият додаем, ба модар дарди дил мекунем, бисёри ғаму дардамонро ба модар мегӯем. Гарчанд падар ҳаст, вале аз падар шарм мекунем. Шумо метавонед тариқи навори мо дар охири барномамо ба модари худ, барои заҳматҳои кашидааш, барои азобҳое ки дар муҳоҷират буд, танҳо партоф шуморо рафт, метавонед чанд ҷумла бигӯед, ки агар модар моро тамошо кунанд, то каме дилашон ором шавад? Ҳамин хел фарзанд дорам. Ҳатман тамошо мекунам. Ҳамин рӯз мегӯм, ку дар давоми гап бо вақте ки гуфта, ки таму кличкаи кӯдакита мегӯӣ, баъд гуфт, ки баъд омад, гуфт: «Бачам, бира, бугӯ, ки очаи марам журналистка буд». Модарам кор мекарданд дар телевизиони пойтахт. Бале, Душанбе, ҳамн солҳои пештар кор мекарданд. Ба гуфт, мегӯй, ки модари ман ҳамихалиай, мо бугӯ, бидонанд, ки ту бачаи кӣ. Ҳамихали гап зад, бо рафт омад, ҳами як чишмош сирха кай. Баъд гуфт, ки бачамай азобои кашидаги монам нақл мекунӣ ҳамуҷа. Гуфтам: «Чози ҳамара мепарто, медонам, мара чи савол додаистиян, ман мерам, гуфтам, ҳам чизаро нақл мекунам да». Ки ҳам халиқа гуфта, ки хандид. Модари ман беҳтарин инсон ай. Модар, ҳама модаро, ака, беҳтаринанд, не ки фикр мекунам, ки ба модарам ягон кас намеброя. Очаҷон, шумо беҳтарин инсоне. Кадомера ки мебина, кадомера ки намехе, як калимаш очам аволи ман ногуфта уже мефаҳма, ака, дардма. Ба худо, медонен, ака Рустамҷон, чӣ ма меншид, модари мара фаҳмидак. Як нақл мекунем, тамом, ака. Ман бисёри бад гап мезадам да, ака. Мамен чи дар бораи модар рафтем, мамен чи, ака, қати ҷуроем, ки ҳар рӯз мерафтам, як ҷо мешидем, як ҷо мешидем. Баъд, ака, хестем, чӣ рафтем, як рӯз день рождения буде. Ман шав, ҳамон шав як сомона дар кисам нагирифтам, дар хонаем сум нагирифтам. Вазъиятам дар чиҳо безеба, ака, сум надорум. Омадам, қати ҷуроам шиштум, файр занг задам, гуфтан, дар ҳаминҷа штагем. Хестам, рафтам, ман сум надорум. Баъд дар пешон, хай, ака, медона ҳама, кальян мондагӣ, чӣ мондагӣ. Ба гашта гуфтам, ки бача, як об бигире, бихӯрем, ки гашт хале шаш кас тагам. Ва Аллоҳ қасам, гуфт: «Сум надорум». Гуфтан: «Сум надорем». Ҳам хеле гуфтан. Ауҷа хестам, день рождения як ҷо рафтан. Баъд, короче, ҳамунҷа рафтеста будан. Ба ман гуфтам, ки хай, агар не, ман хона мерам. Ба гуфтан, ки не, ту девонаи, биё, қатим бирем, биё, қатим бирем, гуфтан. Қатимон мери, мери. Хестем, рафтем, акам хе дуромадем, дуромада баробар ҳамхе шиштем. Як бародаре, ки ман через и дигарошам мешиносам, ҳавай гашт, гуфт, ки хе, рафтем, гуфт. Ман гуфт, чо мекунем, ё як қиёмаш даган ай пили ма, ё кайф кунам, гуфт, одам зиёдтия, гуфт, айҷа хестем. Ман гуфтам: «Майли, хай, рафтем». Хестем, биромадам, ака, омадем, дар як ҷои дигар я 10 минут рост додем. Гуфтам: «Ака, як об», гуфтам, ташнаи бад шидем, ки гашт хале сум надорум, гуфта даст. Гуфтам: «Майли». Ҳамунҷа биромадем, гуфт: «Биё, мара ҳамунҷа бар», гуфт, «ман сума бигирам», гуфт, «мерам», гуфт. «Майли», гуфтам. Пеш дай дараш бурдумша, пеш дай дар ҳамунҷа бурдум, синим гашт хале ҳоли вай нафуромада. Гуфт: «Ҷоми, хай, ту хона бира», гуфт. Ба ман биромадам, зангат мезанам. Ҳам хале гуфт, ҳамаи одамои зиёдтӣ гуфтагию чум чи, ака, яке ҳамунҷа фаҳмидам, ки зиёдтӣ ма будам да, ака. Я 2 соат пас занг задам, ки ҳамунҷа шиштаги хичама, ҳама каса шиштаги, зиёдтӣ ма будам, мара бировардан аюҷа. Ман дар ҳаёт якум бор, ака, як рӯз ай хона бесум биромадам, ака, ба худо қасам. Обидно нашуд ҳами ҳола? Ма, ака, як бачаем, ака, ма беҳад эрка калон шудагим. Вақте ки ман 20 доллара доштум, мактаб намехондум, бачаҳои хола медам, гуфтан: «Я ясма бите». Ҳозир бачаҳои холаи ман талчо навчашаи чандай марам хали мегуфтанд. Ман ҳамуҷа дар мошин шишта, худм хидма дашном карда, гира карда омадагим, ки ту беақл, ту тупой, ту чӣ ба ҳами кор, ака, чӣ ба хести омадӣ? Ҳами гуфтум, гуфтум, ака, хестам, омадам хона, дар дуромадам, дар дри ҷогам дуромадам, аламам кард соат. Ма гуфтам: «Мерам, мефурӯшам», гуфтам, «ман бесум шудам, соат мефурӯшам». Модарам намондаг. Ма, ака, беҳад сағирӣ ба номусум, ба худо қасам, рӯзона айхоб хестам, айхоб хестам, холам омад, гуфт, ки «Ҷомеи бачаам, бензин дорӣ?» Фикр кардам, ки мега ягон ҷо бар мара. Гуфтам, ки не, ба худо, хола, надорум сум. 100 сомон монда дар пеш, мега ки ман наира биги бензин брез. Гуфт, я намуд гиря кардагиам, ака, ки мақсад ман ирӯз бесум шидам. Ранги иё мара хандестиян, меги наме фикр намекунӣ, ака, ки тра чикастиян. Баъд, ака, рафтам ҷогам дар дуромадам, ки модарам омад, ака, дар болои сарам шишта, ошноӣ кард, гиря кард. Ба ҳамон хотир дар бораи модар буд гап задам, гиря кард, ки ирӯз бачаи ма бесум шида, мардум рӯи диданаш надорад, ки чизат бикунем, бача тида сум дар кар. Ав медонад, ки ман эво намегирам, ай хона намегирам. Барам қадар очаи ма беҳтарина. Очаҷон, зиқ наша, қарзатона бармегардонам, шумо боше. Саломат бошед, Ҷомиҷон. Бениҳоят ба саволҳои мо ҷавобҳои пухта доданд ва мо аз даъвати шумо ки бисёр миннатдорем, ки даъвати моро пазируфтед ва қадр кардед, меҳмони барномаи «Рӯбарӯ» гаштед. Аз саволҳои мо наранҷидед? Саволҳо сахт набуданд? Не, ака, ҳамаш беҳтарин. Кадомеш ки ноҷо буда, ака, ҳеч нагуфта, акам дар ягон. Дар охир ба аудиторияи подписчикони канали Меҳробпро чӣ гуфтан мехоҳед? Беҳтарин дастгирӣ кунед, поддержка кунед. Ҳамин ҳолатҳое ки мақсад нигоҳ кунед, як чира гуфтаинтонум, ки гарчанде ки агар шумо бигӯед, заҳмат намекашанд, ки монтажи ё дар беҳад заҳмат бисёр мерава. Гарчанде ки мо дар як ҷо мешинем, суҳбат мекунем, энергияи дам дар кора, гап дар кора, ки тонистан ҳамун гапа задан дар кора, ки гап зананд. Ютуб сум наметиҳа, бародаро. Агар ягон реклама кунанд, ай ҳавай да кӣ мерасонад? Да оператор, дар монтажёр мерасонад, дар ровӣ мерасонад, да кӣ мерасонад? Ба ҳамин хотир чанд қай метавонед поддержка кунед. Агар чанд суме ки ҳамин ютубам бития, дирам ба дирам ҳам хел ҷамъ шава, олам гулистон шава. Саломат бошед, обуна шавед ба канали Меҳробпро.